Ҳамди беҳад, санои беаъдод бар Худое ки нури имон дод. Ғофир асту раҳиму раҳмон аст, пок аз айбу ширку нуқсон аст. Салавоти Худои ҳар соат бар расуле ки ҳаст зу тоат. Номи покаш Муҳаммади арабист, саллаллоҳу алайҳи васаллам, раҳнамояндаи бузургу сабист. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Аз Худованди бисёр бисёр меҳрубон дуогӯ ҳастам, ки Худованд хотимаи кори ҳамаи мову шуморо ба хайр гардонад. Дами охири мову шуморо Аллоҳи меҳрубон дами роҳат бигардонад. Аллоҳро дуо кунем, ки бо имон ҳаёт ба сар бурдан, бо имон дунёро падруд гуфтана Худованд насиби ҳар кадоми мову шумо бигардонад. Аллоҳро дуо кунем, ки дар дилҳои мо муҳаббати худашро, муҳаббати паямбарашро, муҳаббати китобашро, муҳаббати ҷамии мардуми мусалмона Аллоҳи меҳрубон нигаҳ дорад. Аллоҳи меҳрубонро дуо кунем, ки Худованд ҳамеша моро бо ниятҳои нек, ҳамеша бо як ниятҳои хайр Худованд мову шуморо нигаҳ бидорад. Аллоҳи меҳрубон аз ҷамии он корҳои зишту баде ки дар ӯ қаҳру ғазаби Худо бедор мешавад, Аллоҳи меҳрубонро дуо кунем, ки моро ҳеҷ вақт ё мо ҳеҷ вақт раҳсипори он корҳо нагардем. Худованда дуо кунем, ки ҳамеша бародарои моро, хоҳарои моро аз неъмати шарм, аз неъмати ҳаё бархурдор гардонад. Худованд ҷамии гузаштагонмона раҳмату мағфират кунад. Ин беморие ки алҳол дар рӯи дунё давр мезанад, Худованд аз рӯи дунё ин бемориро дур гардонаву алалхусус аз Тоҷикистони мову шумо. Ва Аллоҳро дуо кунем, ки бародарову хоҳарое ки дар мусофиратанд, дар ғарибиянд, Худованд сафаротона хайру неку муборак бигардонад. Ва Аллоҳи меҳрубонро дуо кунем, ки дар ин диёри мову шумо, дар ин ҷумҳурии мову шумо ҳам доим осоиштагию оромию тинҷиро Аллоҳ ҳифз фармояд. Бародарону хоҳарони азиз, аз ман як суоле шудааст, ки оё паямбармон дар ҳолате ки шаб хоб мекард, баъзеҳо гуфтанд, ки гӯё ки паямбар хулас аз миён поёнаш либос дошт ва болош либос надошт ва баъзеҳои дигар дар савол омаданд, ки паямбар мақсад ҳамеша дар хобу дар бедориш баданаш ба пуррагӣ пӯшида буд. Хулас, оё ҳамон либосе ки ҳазрат дар ҷогаи хобаш мепӯшид, ӯ чӣ гуна буд? Бародарону хоҳарони азиз, як чиза бояд шумо донем, ки паямбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки ина муаллими башарият мегӯянд, барои мову шумо бисёр бисёр чизҳои неку хайри зиёд овардааст ва бисёр маслиҳату тавсияҳои неки зиёд додааст. Фақат барои ҳар кадоми ин гуфти азизои Худо гӯш бояд ки бишнавад инро. Барои инҳо гӯш дар кор ки гӯш кунем, барои инҳо тавфиқ дар кор ки амал кунем. Аз ин лиҳоз Паямбармон ҳеҷгоҳ дар ҷогаи хоб уриён хоб намекарданд. Яъне хо қисми поёнаш луч бошад, хо қисми болош мақсад луч бошад, либос надошта бошад, ин дар ҳеҷ хабаре аз китоб наомадааст. Баръакс ки паямбармон ҳамеша дар ҳифзи либосаш бениҳоят ҷиддӣ буданд ҳазрат. Ҳатто дар ҳадисҳо меяд аҳёнан ки бо ҳамун либосе ки хоб мекарданд, бо ба ҳамун мехестанд ва намози мардумро мехонданд. Яъне маълум мешавад ки ҳазрат дар бадан либосе доштанд ки ҳам болош пӯшида буд, ҳам поёнаш пӯшида буд. Агарчанде ки дар гӯем ҳаёти паямбар хеле норасоӣ, хеле камбизоатӣ, хеле фақр домани мардума фаро гирифта буд. Агар дине дар каме аз онҳо ду пар либос дошта бошад, каме аз онҳо ду пойафзол дошта бошад. Барои ҳамин бозами ҳамине ки чӣ қадар либосҳошон камам ки буд, лекин ҳеҷ вақт гӯем боло ё поёншона луч намекарданд. Аз ин лиҳоз ҷавоби саволи инҳо ин аст ки паямбармон ҳамеша дар либос пӯшидан на болову на қисме аз миён болову на қисме аз миён поёнаш ҳеҷ вақт луч набуданд. Зин лиҳоз имкон дошт агар паямбар ин кора мекард, асҳоби ӯ ё худи хонумаш Оишаи модармон барои мо ва шумо мегуфт ки мақсад паямбар дар ҷогаи хоб чӣ гуна либос мепӯшид. Аз ин лиҳоз модоме ки модармон барои мо гуфт ки аҳёнан ҳатто бо ҳамун либосаш, яъне либосаш болову поёнаш ки пӯшида буд, мақсад мехест, вузӯ мегирифт, мерафт намози мардума мехонд. Барои ҳамин агар имрӯз мо ҳам риоя кунем, шабҳо барои худмон мо ранги мисол ӯ замонҳое ки хеле танқисӣ доштанд, алҳамдулиллоҳ ӯ танқисӣ ҳозир нест. Ҳозир дилхоҳ нафар ба камаш 3-4 курта дорад, камаш ба камаш дута мисол пойафзол ё 3 та пойафзол дорад, аз инам бештар доранд. Ман ака ба камаш гуфтесам. Яъне аз ин чизҳо мо аз либоси чӣ тобистона, чӣ тирамоҳӣ, чӣ баҳорӣ, чӣ зимистона, аз ҳамаи навъш мақсад барои худмон либос дорем. Барои ҳамин модоме ки имрӯз аз либос мо ва шумо бой ҳастем, лекин ҳаракат кунем ки аз ҷиҳати ҳаё ҳам бой бошем. Бародарои азиз ва гиромӣ, мо ҳамин қадар калон шудем, хо падармона, хо модармона оли надидем, мақсад надидем ки ҳатто мисол ҳамин падарҳомон дар пеши фарзандо таги майка ё таги шортик ё таги трусӣ омада шиштагӣ бошанд. Бениҳоят бародарои азиз, дар давраи ҳамин ҳукумати советие ки ин қадар мулло набуд, ин қадар мавлавиву шайху мисол донишмандон набуданд, ин қадар китобҳое ки ҳоли китобхонаҳои мо ай китоба мегӯем медрад пурри китоб аст, ин хел китобҳо надоштанд. Лекин дар мардум яке тақво, яке ҳаё дар авҷи олӣ буд. Ин қадар мардум ба тақво буданд ки ҳатто гӯшти магазина намехӯрданд. Ин қадар мардум бо ҳаё буданд ки ҳеҷ вақт дар пеши фарзандо ҳатто остини калта наменишастанд. Имрӯз бародарои азиз, Агар муқоиса ба ӯ давраҳо кунем, мо хеле хеле бигем беаҳамияту бепарвову беҳаё шидагӣ. Модароро бовар кунед, модаромон дар ҳамин хел синни солҳои баландам ки гузаштанд, боре ҳам мисол модароро мо дар пеши фарзандо ҳеҷ вақт ё сари луч ё гардани луч ё ба ягон тарзе ки мақсад ҳамун як бадани ӯ намоён боша надидем. Бисёр модаромон модарои бо ҳаё буданд. Яке падар бо ҳаё бошад, яке модар бо ҳаё бошад, ин таъсираш дар ҳамун фарзандо ҳам мегзара охир. Аз ҳамин лиҳоз бисёр дар ин масъала эҳтиёт кунед, бисёр эҳтиёт кунед. Мо дар ояти Қуръон лақад кана лакум фи расулиллоҳи усватун ҳасана дорем. Мо бояд ки ҳаётмонро аз пайғамбар омӯзем. Яъне чӣ хел либос дошт, либосҳои ҳазрат боло ва поён ҳама пӯшида буд. Барои ҳамин аст ки дар боби ҷинҳо оли китобе дорум хондум, мега агар шумо ба шарте ки дар ҷогаи хобтон урён хоб кунед, яъне бо бигем имрӯза, яъне агар инсон таги турсӣ кунаву ҳатто майкашам бадар куна, вақте хоб мекардааст, дар ҳамон ҳолат пайғамбармон гуфтааст ки агар кадоми шумо дар ягон зарари ҷиннӣ бираса, яъне баъзе дод гуфта мехезӣ ё баъзеёт ҳамин хел зиёнид мета ки дигар маҷбур мешавад ки чандин одам меояд мехонад, баъд беҳтар мешавад. Мега ҳама ҳамин аз ҳамун урён, яъне луч хоб кардани дар ҷогаи хоб. Худо парда куна ай вақт чами калонтаро, бародарои азиз, ин қадар ҳадису ин қадар илм набуду як гап доштанд. Мегуфтанд агар яке ман ҳаминҷа мақсад ҳамун таги турсӣ хоб кунуму яке замин ҷунбиду ҳамин як дару девор дар болом чапа шава, агар ман ба ҳамин аҳвол, агар Худованд яке мисол ҷонма бигира, ҳамин барои ман айб нест, ҳамин барои ман шарм нест. Ё агар дар ҳамин ҳолат мисол имкони ба берун баромаданам бошад, ман ҳамун таги турсик агар берун да бубром, чӣ хел мисол дар ҳамун хел ҳолат чӣ хел одам худша тасаввур мекунад? Барои ҳамин Худо раҳмат кунад калонтарои мо хеле ва хеле бештар тавфиқошону ҳаёҳошон хеле зиёд буд. Худо раҳмат кунад Шайх Саъдиро мегӯ ҳаё бояд ки дорад одамизод, ки лаънат бар вуҷуди беҳаё бод. Одам кишиди, инсон кишидӣ, ҳатман бояд бо худат ҳаё дошта бошӣ. Вале бародарони азиз, ман як ҳатто бинен вақте ҳазрати одам аз сураи Аърофа бинен ояти 22-ра, вақте Худованд ҳазрати одама гуфт ки аз ҳамин дарахт, яъне дарахта номша нагирифт, агарчи бисёри мардум гандум мега, лекин дар ояти Қуръону дар тафсиро, хаки дар тафсиро меган, лекин дар ояти Қуръон фақат дарахт гуфт, ба ҳамин дарахт наздик нашав. Вақте ҳазрати одама шайтон васвос карду ба ҳамун дарахт наздик шид, яъне ҳамун дарахт хӯрд, медонен аввалин кореро ки Худованд, яъне ҷазоеро ки ба одам дод чи аст? Ин сураи Аъроф ояти 22 мега ҳамин ҳолатда қаҳри Худо шид, дар ҳол мега либосҳошон афтидай танашон, яъне Худованд либосҳошонро гирифт. Иам вақте яъне либосе ки дар танаи мо набоша, бия навъи ҷазои ҳазрати одам ай тарафи Худо ба ҳамин шид ки либосҳоша гирифт. Дар тафсирҳо мегӯяд ки вақте либосҳошон ки афтид, ҳазрати одама қатъи момаҳаво инҳо дарав мега баргҳоро гирифтанд. Бисёри тафсирҳо да мегӯянд ҳамун барг барги анҷир буд, баргҳои калон калон ки буд, мега гирифтан ба ҳамун дар таношон часпондан гирифтанд, яъне касе бадани моро набина гуфта, ҳатто бо ҳамун баргҳо баданошонро пӯшониданд ки касе набинад. Инам далолат бар бин ҳаё мекунад ки ҳатто шарм кардан ки мақсад бадани мора ё шикамби мора аст ё пушти мора ё пои мора касе набинад. Алалхусус дар хонаҳо, бародарои азиз, мо мардуми тоҷик Дар менталитети мардуми тоҷики мо чӣ гунае ки дар дигар мардуми руста мебинем, мардуми Европада, ки мисол зану мардаш ҳамун таги турсию таги майка меоянд дар назди фарзандошон мешинанд, бо ҳамун нон мехӯранд, бо ҳамун об мехӯранд. Лекин дар мардуми мусалмони мо ин чизҳо нест ва ҳеҷ вақт мо аз он мардум мақсад он расму он одату он урфу он табиату он рафтору он ахлоқеро ки ӯ доранд мо бояд нагирем, зеро ки ахлоқу фитрату тарбияи мо аз онҳо ҳазорҳо бор боло ҳай. Аз онҳо мо бисёртар битонем илм биомӯзем, аз онҳо касб бигирем, аз онҳо пешравие кешидеса пешравиро ёд бигирем. Лекин аз онҳо и хел муомилае ки дар хона назди фарзандо мекунанд, мо бояд ин чизҳоро нагирем. Ин хайр надорад, бародаро, хоҳаро азиз, ин ягон некиам намеорад. Ва либосҳоеро ки пайғамбармон дӯст медошт, бинен, ҳазрати Ибни Аббос меорад ҳадиси гӯем имом Тирмизию Абу Довуд бо исноди саҳиҳ меяд, мега илбасу мин сиёбикум албайёз фаиннаҳа мин хайри сиёбикум ва каффину фиҳо мавтокум. Пайғамбар мегӯяд агар либос мепӯшед, либосҳои сафед пӯшед. Бинед, зеро ин ки мегӯяд беҳтарини либос бо либоси ранги сафед гуфтанд. Ва ҳатто гуфтанд мурдаҳотонам кафанҳошона аз либоси сафед кунед, хеле ки худмон аз ҳамун сонҳои сафед истифода мебаред ва бояд ки мо шумо ҳам либосҳои сафед пӯшем. Ҳазрат мегӯяд илбасу албайёз фаиннаҳа атҳар ва атяб ва каффину фиҳо мавтокум. Шумо либосҳои сафед пӯшед, зеро ин ки бисёр пок аст, бисёр зебо ҳаст ва мурдаҳотонам бо либоси сафед кафан кунед. Либосҳои сафеда пайғамбармон дӯст медоштанд. Дигар ҳадисе ки имом Абу Довуду Тирмизӣ иснодша саҳиҳ мегӯянд, мега раайту расулаллоҳ, аз саҳобаи пайғамбар мега Рифоа мега дидам пайғамбара ки ва алайҳи савбони ахзарон, дидам ки либосҳои сабз дар баданшон буданд. Яъне ҳазрат яке либоси сафеда, яке либоси савза ҳазрат бисёр нағз медида, бисёр дӯст медошта. Барои ҳамин рангҳои либосҳомонам агар ҳар наве ки бошад мисол хубай, лекин ранги сафед, ранги сабзу мисол рангҳои мисол дигар рангҳо ҳам иҷозата, ин маъноеро надорад ки дигар рангҳоро напӯшем, лекин бештар ҳазрат ба сафед ва бештар бо либоси сабз мо шуморо тарғиб мекунад ки аз ҳамин либосҳо дошта бошем. Ин буд саволи шумо. Худои меҳрубон ҳифзтон кунад ва Аллоҳи меҳрубон мо шуморо тавфиқ насиб бигардонад ки дар ҷогаи хоб монам. Масалан либосҳои ози шабпӯшак баромадаги, ай вақт чӣ калонтарои мо ҳамин бин, ай сафеде ки пайғамбар далолат кард, ҳам курта доштанд, ҳам эзор, шалвар мегуфтанд. Куртаҳошон хеле ранги ҳозираи наи варадникдору тугмадор набуд. Ҳамун гарданакҳошона мебридан ҳамин хел, масалан бо ҳамун мепӯшиданд, куртакҳои кушод мепӯшиданд, ҳамун шалварҳои кушод мепӯшиданду хоб мекарданд. Барои ҳамин агар ҳаминро мисол занҳо ҳам мардҳо ҳам агар риоя кунед, худо хоҳад беҳтарин ба суннати пайғамбармон мувофиқ мешавад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.